салом сархати хабарҳои радиои озоди аст дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи таърифи муболиғаомези рустами эмомалӣ дар нашаи давлатӣ ҳукми 1ш соли зиндони марде мегӯем ки зани ҳамхобаашро бо нашри аксҳои шармовар таҳдид мекард маҳкумияти 75 нафар барои сироят кардани дигарон ба вич дар тоҷикистон ва хабарҳои дигар нашияи ҷумҳурият минбари расмии ҳукумати тоҷикистон бо чопи мақолаи рустами эмомалӣ писари президент эмомали раҳмон ва раиси маҷлиси миллиро ситоиш кардааст дар ҳоле ки намояндагони мухолифони ҳукумат ӯро барои надоштани лаёқату кордонӣ танқид мекунанд муаллифи мақола рустами эмомалиро дар ҳама ҷанбаҳо комёб номидааст ба қавли муаллифи мақола рустами эмомалӣ ин ҳамаро аз падараш эмомали раҳмон раис ҷумҳурии тоҷикистон омӯхт эмомалӣ раҳмон беш аз си сол аст қудратро ба даст дорад ва пайваста ба саркуби дигарандешон боздошту зиндонӣ кардани рақибони сёси ва баргузори интихоботҳои ношаффофу иқтисоди заиф танқид мешавад вале муаллифи мақола гуфтааст касе ин кор карда наметавонад ки рустами эмомалӣ бо пиндору гуфтор ва рафтори намунавӣ дар қалби мардум маъву ёфтааст рустами эмомалии сюпан сола се сол пеш раиси маҷлиси миллӣ таин шуд ва сарусадо зиёд аст ки мумкин аст ӯ ба ҷои падараш раисҷумҳур шавад мунтақидонаш мегӯянд ӯ таҷрибаи кофӣ дар сиёсат надорад суханрониаш дар мазҳари ом ё муошираташ бо мардум дида нашудааст ҳамчунин чанде аз ширкатҳои бонуфузро ки ба номи дӯстони рустами эмомалӣ сабт шудаанд моли худе ӯ меноманд додгоҳи ашт як сокини ин ноҳияро барои тамаҷӯӣ ва таҳдиди беобру кардани як зан аз роҳи нашр кардани аксҳои маҳрамонаи ӯ ба 16 соли зиндон маҳкум кардааст додгоҳ ки номи марди гунаҳгор ва зани ҷабр дидаро ба далоили ахлоқӣ пинҳон медорад охири ҳафтаи гузашта гуфт марде ки бо хонум ҳамхоба шудааст чанд акси урёни ӯро гирифта ва чанд рӯз баъд ба ӯ таҳдид кардааст ки агар дигар бора бо ӯ ҳамхоба нашавад аксҳояшро ё ба шавҳараш мефиристад ва ё дар интернет нашр мекунад ҳамин гуна ба гуфтаи додгоҳ ин мард як дафъа аз зан паҷсад сомонӣ гирифта ва боз тамаи ҳамбистарӣ кардааст баъди муроҷиати зани ночор ба мақомоти милиса марди ба гуфтаи додгоҳ тамаҷӯҳ боздошт шуд моҷаро моҳи августи соли гузашта рух дод ва мардро моҳи феврали имсол барои тамаҷӯӣ ба шд соли зиндон маҳкум карданд назари маҳкумшуда ба иттиҳом ва ҳукм маълум нест дар тоҷикистон мавридҳои таҳдид ба занон аз роҳи нашри аксҳои маҳрамона ва тамаҷӯӣ аз онҳо солҳои охир зиёд шудааст додгоҳҳои тоҷикистон дар муддати сн сол 175 нафарро барои олуда кардани дигарон ба бемории вич спид ва ё вируси норасои масъунияти бадан маҳкум карданд шабакаи авруосиёӣ оид ба спид ки вазъи гирифторони ин бемориро дар аврупои шарқӣ ва осиёи марказӣ таҳқиқ мекунад гуфтааст ки ин теъдоди гирифторони вирус аз соли 2018 то нимаи соли 2021 ҷазо гирифтанд созмони мазкур дар як гузориш тоҷикистону ӯзбекистон ва русияву беларусро танқид кардааст ки ҳар мушкили вобаста ба вируси заъфи масъунияти баданро ба ҷиноят баробар мекунанд дар гузориш омадааст дар тоҷикистон заноне ки гирифтори ин беморӣ ҳастанд ва танфурӯшӣ мекунанд ба ҳабсу таъқиби ҷиноӣ рӯба рӯ мешаванд ҳатто агар ҷониби ҷабрдида шикоят накарда ва интиқоли вирус ҳам исбот нашуда бошад ҳомиёни ҳуқуқмегӯянд сай доранд то моддаи 125и кодекси ҷиноӣ ки барои олуда кардани дигарон ба вич спид то 1аҳ соли зиндонро пешбинӣ мекунад бекор ва муносибати қонун ва ҷомеа ба ин табақаи осебпазир бозбинӣ шавад шумори қурбониёни сӯхторе дар як шифохона дар пойтахти чин шаҳри пекин ба бнӯ нафар расид лизонгронг як намояндаи ҳукумати маҳаллӣ рӯзи нуздаҳу апрел дар як нишасти хабарӣ бо изҳори тасаллият теъдоди қурбониёни фалокати шаби ҳаждау апрелро эълон кард ба гуфтаи мақомот риоят накардани меъёрҳои бехатарӣ ҳангоми сохтмон сабаби оташ гирифтани шифохона шудааст дувзда нафар аз ҷумла мудири бемористонро баъди ин ҳодиса дастгир карданд иёлоти муттаҳидаи амрико ба тоҷикистон барои мубориза бо сил дар давоми паҷ соли оянда б0 миллион доллар ёрӣ кардааст мудири намояндагии юсаид оҷонсии рушди иёлоти муттаҳидаи амрико дар тоҷикистон питер райли рӯзи 8 апрел дар маросими муаррифии ин тарҳ гуфт ки ин маблағ барои ташхиси беморон муолиҷа ва ҳам пешгири аз паҳншавии сил равона мешавад тоҷикистон ба қатори си кишваре дохил мешавад ки дар онҳо шумори гирифторони бемории сил бемории сили муқовим ба доруҳо хеле баланд аст ва ҳоло қурби асъор барои имрӯз 19д апрел бонки миллии тоҷикистон қурби 1азор рубли русиро мисли дируз 33 сомони 50 дирам як доллари амрикоиро 1 сомони 9 дирам ва евроро сомони 97 дирам таин кардааст дар бонкҳои тиҷоратӣ қурб метавонад фарқ кунад ин буд сархати хабарҳои соат баъди чор соат дар ахбори озодӣ хабару гузоришҳои муфассали рӯс нашр мешаванд